این خیلی انسان ها را نامرد میگویند. نامردن این خیلی انسان ها. شما 10 ساعت وقت خونه را خالی کنین. زنش میشای، خالش میشای، ماماش میشای. تلفنش را کشید دست رفته است. مادر جانم، مادر جان، مادر جانی مهربان. Yes, yes, yes. چقدر دیدم اصلا. نه برای اون فریاد کردم که درد دلم رو گویم ذره. البته تو امروز روزی هستی که همراه ما اویلادور شوی. با کدام معاش؟ با معاش معلمی؟ رویک جان میدونی چی؟ امروز من و تو استادم رو در حیرت میگذاره. چقدر در سرش چی فکر داری؟ филми кӯтоҳи фребебонувон дар нақшҳо Фаррухи Неъмат, Зарра, Раҷабалӣ Ибронӣ, Меҳрубони Ҷамшед, Рухшонаи Фаррух, Лоиқи Фаррух, Зебои Зарра. шояд ту ҳайрон шавӣ ки чаро имрӯз инҷоям, барои чӣ туро даъват кардам. имрӯз ба ту гап мезанам ки то ҳол анҳамон ишқи кӯдакият дар дили ман аст, то ҳол анҳамон ишқи ҷавоният дар замири ман аст. ҳарчанде мехоҳам ки пинҳонаш кунам, лек намешавад. хайр биё Зарра, пас мебинем. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. тинҷӣ буд Фаррух? барои чӣ фарёд кардӣ? апаҳову хоҳарону модарони хонашин ҷои кор надоред, аз бепулӣ танқисӣ мекашед. пас ба шумо хушхабар дорам. рақамҳое ки дар зер мегузорам ба шумо ҷои кор пайдо месозад. шумо аз хона тамоман берун намеравед. забондонии шумо тамоман дар кор нестад. фақат барои шумо як ватсап дар кор аст ки тавассути ватсап тиҷоратро ба роҳ мемонед. музди маоши шумо аз 100 сомон то 10,000 сомон аст дар давоми моҳ. метавонед музди маошатонро ҳар рӯз ба даст биёред ё дар давоми моҳ. вақто ки аз номи канали мо гам мезанед, тамоми фаҳмондадиҳо барои шумо бепул сурат мегирад. апаҷон, модарҷон, хоҳарҷони азиз, бароят барори кор мехоҳам. бале тинҷӣ Зарра, вале имрӯз инҷоам ба он хотире ки як гапро барои ту хоҳам гуфт. ҳарчанд мехоҳам ки нагӯям, намешавад. анҳамон ишқи ҷавониамон. то ҳол барои ту ин гапҳои ман ханда ҳастанд. лек фаромӯш накун, то ҳол ман туро дӯст медорам, ишқи туро дар дил дорам. локи амри тақдирро бубин, вақте ки ман ҳуҷҷатҳоямро ба донишгоҳи омӯзгорӣ супоридам, туро худованд бар дигар тараф бурду, маро бар дигар тараф. ту ва аъзои оилаи ту аз ҳисоби камбағалии ман туро ба ман надоданд. туро ба як ҷавони доро доданд, вале он ҷавон туро дар нимароҳ монд. имрӯз ман туро ин ҷо фарёд кардам ки ман туро дар нимароҳ намемонам, агар ту розӣ бошӣ. гӯш кун Фаррух, барои чӣ маро файрод кардӣ? барои файрод кунӣ ки тана занӣ? не, барои он фарёд кардам ки дарди диламро гӯям Зарра. албатта ту имрӯз розӣ ҳастӣ ки ҳамроҳи ман оиладор шавӣ. ба кадом маош? ба маоши маълимит? ту хона надорӣ охир, дар куҷо зиндагӣ мекунӣ? дар куҷо? ту инашро фикр накун, фақат розигиятро дӣ. охир Фаррух, кати ман оила барпо мекунӣ, дар куҷо? дар куҷо? дар иҷора? ман чӣ, думдуми шумо иҷора ба иҷора гардон боз? маоши омӯзгории ман
ҳам барои ту, ҳам барои ман, ҳам барои аъзои оиламон басанда аст. Албатта ки ту розӣ ҳастӣ, а? ҷавобаш ди. касе такрор ба такрор занг зада истодааст. лабай раҷабалӣ. ҳо дар ҳама ҷо иста омадастам. хоб гапоят тамом шуд. бале, яъне ту интихобатро кардӣ. ҳа, ман интихобамро кардам. ба ишқи ману ба қавли ман боварӣ надорӣ? Не. ҳеҷ гап не. ин тавр бошад, мунтазираш накун. худо нигаҳбон. худоҳофиз. بیدادی قصریش قمرات برباد نمودی خانه بگانه آباد بیدادی قصریش قمرات. салом алайкум. салом алайкум. интизор шудан 1 соатай, ним соатай, 2 соатай. охи чанд соат шуд ман туро интизор шудам? ай саҳар ай гуфти абед миём. абед гузашт шам шид. ту мазоқ мекунӣ мера? не, ту мазоқ мекунӣ? бахшиш мекунам. бахшиш? чӣ гапай тиншай? бояд пишиям маълима? бояд пишиям дафтару ручка? ӯ маълим бахича либос харида наметавонад, бахича пӯшоқ харида наметавонад. ту ҳамиро мефаҳмӣ ё не? ту мефаҳмӣ ё не? ақл дорӣ? як умр пиштиам маълим, як умр пиштиам маълим. интихобта кардӣ ё не? ҳа раҷабалӣ, интихобамро кардам. хоб гап задам. хуб фикр кардӣ охи? ба чӣ хулоса омадӣ? ба чӣ хулоса омадӣ? қатъи маълим мести иҷора ба иҷора мегардӣ? ролтон мехӯрӣ мегардӣ? ё қатъи ма зиндагӣ мекунӣ? ҳа? интихобамро кардам. интихобатро кардӣ? хоб ман рафтам. метавонӣ бухоҳӣ марҳамат рафтем. тай барфу борон намон. барое ки агар қатъи маълим монӣ мумкин ки тай барфу борон дамонӣ. биё то омадани устодамонро шеърамонро такрор мекунем, китобамонро мепӯшем. майлаш хуб шудааст. боз мехоҳам ки аз нав кӯдаки нодон шавам, боз мехоҳам ки аз нав кӯдаки гирён шавам. бар сари зонуи модар боз биншинам даме, гирьяму хандам сарамро сила бинмоятаме. باز گلتاقی ببافم از گل خود روی کو، از گل خود رو و از قاقو و از فلبوی کو. باز روی سبزه ها افتان و خیزم پانی هم، کوه ها و دشت ها را در دل خود جانی هم. я зарабуну нигоҳ кун. ҳамаи мехона ба хотири ки ба хотири ту. ман меҳнат кардам ки ту осуда зиндагӣ кунӣ. изо накаш, шарм надорӣ. ҷаб хонаи худат дорӣ. ман ҳамаи меро барои ту муҳайё кардагим ки ту осуда бошӣ, ба ҳазур зиндагӣ кунӣ. мақсади гап ки хонаи худат. ягон майда мушкилӣ нест. хоб зарабуну ҳаминҷо ду сета дарай. хонаеро ки ман барои ту интихоб кардам кадом хонае? тахмин кун. ба фикри ман хонаи як. ту балое, ту доное. медонӣ ман барои чӣ рақами якам махсус интихоб кардам? не. барои чӣ? ба хотире ки якта. ассалом устод. ва алайкум барсалом. ва алайкум барсалом. лолиҷон чӣ хел? соз. саломатит хуб? офарин, офарин. бахшиш камтар кор доштам. аз ин хотир дер омадам. майлаш? ин молодец. кани шин дар ҷоя? ассалом. шумо чӣ хел рухшона? нағз мешавад соз. саломатиҳо хуб? дарсоятро тайёр кардӣ? ҳо. ман аз ту умеди зиёд дорам.
фаҳмо مایلش шине хуб ягона ай ҳамада барои ман азиз ки айҷа зарабону ма дарам мекушом гӯш кар фаромӯш накар ман имрӯз дарам мекушом дар оянда фақат дара худат мекушои дига ман намекушом хоб марҳамат хунаи худат даъват намекунӣ меҳмона даъват кардем дар ко меҳмон вели қадра мегзарем ба ҳамон қисмати таҳлилиамон яъне дарсҳои мактабиятонро тайёр кардаед офарин офарин бозам лоиқҷон ба ҳусни хаттат аҳамият деҳ фаҳмо молодец хушрӯ навис ҳусни хат ҳусни инсон аст фаҳмо анакнун мақсаде ки ман ҳамроҳи шумо ғайр аз дарсҳои мактабиятонро кор мекунам боз манро падару модаратон вазифадор карданд ки ҳамроҳи шумо ба ашъори муосири имрӯзаи шоирони тоҷикро биёрем аз ин хотир ман ба шумо вазифае дода будам шеър аз устод ки لایق شیرالی ҳазор раҳмат хуб дидем тамошо кардем фикр мекунем ки маъқул шуда беҳтарин хонат аст. гӯш ки зарабону май ҳамада та ки гил ҳасти инаҷа ма барои та гилорам омода кардам фармоиш кардам ки барои та гил биёрам фаҳмо ана нигоҳ кар мена телевизор дару хона холодильник ҳама чӣ шароит муайё кардагай ҳамаш ба хотири худат метавони инҷа ба ҳазур истироҳат кунӣ хулоса ҳами се дар хона дар ихтиёри та метавонӣ ки орому осуда зиндагӣ кунӣ зарабону хонаҳо маъқул шудан охир маъқул шуд. не агар маъқул нашуда боша ман ягон ҷои дигарам мақсади гап ки ташкил кунам Не, маъқул шуд. нигоҳ кар тамоми намуди чӣ мегӯед шумо косметика мегӯед хай ки ман намефаҳмам хеле чизора барои то фармоиш додам як духтараки беҳтарина омода кард ҳама чӣ хулосаи гап ки муайё кардагиай хулоса ҳама чира шарти шароити тамом муайё кардем леки зарабону як чиза фаромӯш накар ҳар як коре ки мекунӣ бояд фикр кунӣ бояд хуб фикр кунӣ ман чира дар назар дорам агар та пишти маълим мерафтӣ як маълиме ки хайр як ручкаву як дафтар дигар ягон дороӣ надорад азбаски номи ту лоиқ аст аз ту оғоз мекунем 4 қаторашро ту гам мезанӣ 4 қатори дигаашро турухшонагул хуб مایلش استاد офарин офарин мерем лӯҳҷон марҳамат علا شاداب ساحل ها به قدری آب های جاری می باید رسید این روز که روز خوش خواهد شد علا زیبای محفل ها به قدری هر چراغی دوره می باید رسید این روز که روز از شمال حادثه خاموش خواهد شد офарин абвг тамом ягон чи дигар нест сумпум нест фаҳмидаст охия худаш дар як хонаи иҷора зиндагӣ мекунад бефаҳмӣ дар як хонаи иҷора ки пасттарин инсон нодортарин инсон дар охири хона зиндагӣ намекунад мефаҳмӣ амира та агар пишти маълим мерафтӣ ман намедонам ба фикрам ки ба маршрутка ба троллейбусу ба нами пиёда мегаштӣ ба ҳамин хотир ҳамаира ман ба хотири ту кардам бом мекунам хушроҳ фикр ки бо ягон камбудӣ шид бо ягон мушкилӣ шид ягон хизмат шид алло фақат тамом алло фаҳмо ман камтар сарусимаи майпай кором мешам хайр бо алоқа мекунем зарабону як чиза нав ба хотирам расид духтарчатам биёр хештабортам ёрӣ холатам ёрӣ моматам ёрӣ касира миёрӣ намиёрӣ и хона хонаи тай фаҳмидесай мара хона хонаи хитай туи тамошо базми бозӣ ҳама айхида фаҳмо алоқа علا رهجوی منزل ها به
به قدری رهکشای اولین باید رسید امروز که فردای شما هم یک زمان دوش خواهد شد. شما امروز اگر از طالع و بخت و نصیب خویشتن مستید، در آغوش بهشتی دلبرانی گلبدن مستید، ز عطر گیسوانی کاکلانی پرشکن مستید. خدا با شکره امیر رجب علی راست میگه. معلم اوخی یک دروغگوه میدونی؟ معلم خودش خانه نداره، با میخیزه ما در خانه میکنه. خوزی میرم دخترم میگیرم اومد خانه دار شدم. تمام صاحب خانه شدم. رجب علی کی میومده باشه؟ Yes, yes, yes. سلام بونو. چه من دلیت را به دست آوردم. کارای پیش ای. خیلی مهنت کردم، خیلی زحمت کشیدم، لیکن بالاخره بعد از آوردم. پگو باز من همین بگوی روزی پس از کار که برگشتم به نزد شما میبویم ادامه میدهیم. مایلش؟ خوب خداوند نگهبان باشد تا پگوها. وظیفه دادگی هم رو هر دویتون فراموش نکنید. مایلش؟ صفحه چند بود؟ 189. 189. از شما صفحه چند بود؟ از ما 189. آفرین. نحس خونید درس ها. مایلش خیالم؟ با پدر و مادرتون گفت زنید که استاد اومده بودم. اگر پدر و مادرتون سنجش کنن که شما از سنجش پدر و مادرتون نگذشته، شما میدونه که سری من رو خم میکنه. میخواهید که استادتون از هر دوی راضی باشد. بله. از این خاطر چیکار میکنیم؟ سپارش های داده من رو اجرا میکنیم و در نزد پدر و مادرتون اثبات میکنید که استاد به شما چیکار میکنه؟ درس میدهد. خوب شده است؟ مالش. مایلی دختر جان. خوب پانوتون به خدا باشد و کارهای بیهوده آواره نشوید. مالش. خیلی استاد خوش اومدید. خیر خدا نگهبان باشد. دختربانو زیما حاضی اگر رجب علی اومد رنگ پدر خودت رفتار که خواه داداش گو خواه چیزی گفتم ای گفتم نبرو مایلش؟ مالش. بس رجب علی اومد چی؟ تو ایستو اینجا خواب؟ من گفتم که شما میدونم. السلام علیکم. چه شما؟ باشه. ناز خوب؟ سلام علیکم. نه راما هوای بهاری فوره نه؟ خانت رنگ در حقیقت این دنیا بی‌وفا است. یا کسی رو که دوست می‌داری دوستت نمی‌دارد، یا
як касеро ки дӯст намедорӣ дӯстат медорад. ин чӣ муаммо аст худованд? баъзан ҳайрон мешавӣ. думи пули молу сарват дороиро гирифта фикр мекунанд ки хушбахтиро низ тавассути ин пулу дороӣ ба даст меоранд. апа, бале, фаҳмидӣ ки устодамон чӣ гуфтанд? бале, дуруст мегӯӣ. мо бояд дарсамонро сари вақт тайёр кунем ва асари устодамонро дар пеши волидайнамон хам нагардонем. بیا تروی زرمونو زنده باشی آباد باشی. چه؟ خوب؟ هیچ؟ این هم برای تو آوردم توفه. نامی زیبا چیه؟ نام زیبونیسا ها؟ زیبونیسا خنده تبزه رنگی و چش زیبا ها؟ نامی بهترین. бале ин дунё аз аввал нобаробар буд то охир нобаробар меравад. بهترین این مکتب میخونه؟ ها میخونه. خیلی درسو شب خونه بهترینه. بده زیبا جان. نه پای درسو. بده زیبا جان.